салом алайкум тамошобинони гиромӣ, хушомадед ба канали Дунёи рангини кӯдакон. Дар навори имрӯза ман ба шумо тарзи пур кардани пахта ва часпондани харгӯши калонро нишон медиҳам. аз сабаби он ки бофтани харгӯши калон ё ин ки умуман бозичаҳои калон вақти зиёдро мегиранд, ман дар оянда тарзи бофтани ин харгӯшро ва дигар бозичаҳои калонро мебофам ва ба қисмҳо ҷудо карда ба шумо нишон медиҳам.
навори имрӯзаи мо ба охир расид. Агар навори мо ба шумо писанд омада бошад, пас лайк мондан ва обуна шуданро фаромӯш накунед. То наворҳои оянда, хайр дар амони худо бошед.